Салом алейкум дӯстони азиз, умедворем ки тансият ҳастин, хонаобод ҳастин. Хуш омадем ба сомонаи мо бародаро. Имрӯз 19 июни соли 2026 марҳамат тамошо кунед. Дар навори имрӯза 21 сар совлуқа ба фурӯш гузоштагим. Дигар ҷои таърифу тавсифш нестае бародаро. Ҳамин таъриф худаш иншоалло ки ҷои сухана дароз карданаш нестае. Мол худаш алоидагӣ маълум аст. Мақсад почабаландишон, дарозишон ҳамаш қоидавие. Фақат мол камтар харобе ба хотире ки баҳроша дер ҷудо кардагиам бародаро. Бибинед худтон 21 сар ҳамаш молои маълума гуфтем. Муҳим хӯрдани саломатшонамо кафолат мекунем бародаро. Дар байнашон дусоқ нестае. Фақат совлуқҳоям бародаро ки 2 бара, 3 бара, пеш мумкин ягон донаш 5 барам кардагӣ боша. Дар байнашон 2 дона дандонаш кушодтарак шидагие, хеле пири бедандон надорад бародаро. Баъзе бародарам хеле совлуқҳои суроғ мекунанд ки мақсад 3 та 4 та кардагӣ боша, барои калон мекунад. Совлуқҳоро бинед, аммо пистонарошон маълуме ки баррара дер ҷудо кардагианд. дӯстони азиз, моло қарор доранд дар шаҳри Кӯлоб. Масъалаи нархи навошон 2950 сомонӣ. Доим ба мақсад 3000-3100 мемонем. Дандонашон нигоҳ кунем бародаро чӣ хеланд. Иншоалло ки ҳамаш чори совлуқ, совлуқҳоянд ки мақсад гуфтем ку ҳамаша ҳолатша. Моло гуфтем қарор доранд дар шаҳри Кӯлоб. Масъалаи нархи навошам гуфтем 2950 сомонӣ муомила дорад, дастсафка дорад бародаро. Бо дар ҳамин нарх ба вилояти Суғдам дастсафка мешавад. Фақат шахсоне ки аз чон боварӣ дошта бошанд ба рақами 981 4477 муроҷиат кунед бародаро. Гуфтем моло қарор доранд дар шаҳри Кӯлоб. Ҳамин дандонашонро видео карданда камтар навора безеб гирифтагие. Неки иншоалло ки шахси молхар, молкор худ шалака бинад мефаҳмад. ҳолатҳошон дӯстони азиз маълум аст. Марҳамат, шахсоне дар ҳамин гуна мол лозим бошад, масъалаи нархша гуфтем. Рақамо 981 4477. Ана ҳамин чанд донае гуфтем дандонашон кушод шудагианд ҳамён.